марворид саидова мехост табиб шавад, вале баъди хатми мактаби миёна мисли аксар духтарони водии Рашт хонашин шуд. боз шудани маркази омӯзиши курсҳои кӯтоҳмуддати дузандагӣ боис шуд ки барои худ манбаи даромад пайдо кунад. ҳоло бо наздик шудани баҳор барои духтани либосҳои наврӯзӣ фармоиши зиёде гирифтааст. Ёд гирифтем духтем ва 3 моҳ курса тиёр кардем. мо ҳам занои бекорачи хонашин ёд гирифтем духтана даиҷа ҳисоби ва ҷавон духтарон занони марказии ноҳияи Рашт. бо духтарое ҳастанд ки дар хона дузандагиҳо ва духтасодиян. бози пеш вай наврӯзай кор формаи наврӯзи духтар медузем. дар баробари марворид ҳудуди 1000 бонуи дигар, асосан онҳое ки аз шавҳарҳояшон ҷудо шуданд, дар ин марказ касби дузандагӣ омӯхтаанд. дар ноҳияи Рашт ки мисли аксар минтақаҳои кӯҳӣ ҷойи кори кофӣ надорад, ин бонувон тавонистанд барои пешбурди зиндагӣ дар хона ҳам ҷойи кор пайдо кунанд. Боянда мисол ҳаста бояд ки қариб 12,500 вай дона вай кинем тиёр кинем барои мактабиён. ноҳия 12,500 хоб 8,000 ҳамин шаҳрак тиёр карда мешавад. ҳамин корхонае ки ҳамин духтаро ҳозир вай мекунанд, кор мекунанд, ҳамин оянда ҳаминро бояд тиёр кунанд то 25 август тиёр шавад бисупорӣ мешавад. дар маркази захиравии занҳои ғарм ки бо мусоидати молии созмони амният ва ҳамкории Аврупо ташкил шудааст, дар баробари давраҳои бозомӯзӣ ҳамчунин машваратҳои ҳуқуқиву тиббии ройгон дода мешавад. ба гуфтаи роҳбари ин марказ, бонувони ноҳия асосан дар пайи муноқишаҳои оилавӣ ва ситонидани алимии пулӣ ба онҳо муроҷиат мекунанд. вале ҳолатҳое низ будааст ки дар пайи шикояти навхонадорон ё хешовандонашон мутахассисон тавонистанд аз ҳам ҷудошавии 50 ҷуфти оилаҳои ҷавонро ҷилавгирӣ кунанд. ба психолог ҳамин сол фақат ҳамин соли 2017 149 нафар ҳамагӣ муроҷиат кардагӣ ҳастанд ки 25 нафари ино гирифтори хушунати оилавӣ ҳастанд. бисёр ҳамин чӣ меган оилавайроншавӣ оиди ҳамин як гапи ночиз, як нофаҳмогии ночиз мешавад ва ҳамин байни ҳамун оила нофаҳмогӣ мешавад ва оила қариб ки ҷудо мешавад ва мо ҳамин хел команда шуда рафта ба онҳо мефаҳмонем. ба гуфтаи раҳбари маркази захиравии занҳои ғарм, дар пайи фаъолияти ин марказ занону духтарони ҷавони минтақа ба таҳсил алоқаманд гардиданд ва ба донишгоҳҳои кишвар рӯ оварданд. аз ҷумла 8 нафар аз хатмкардаҳои ин марказ ба донишгоҳҳои кишвар дохил шудаанд. дар ҳоле ки гуфта мешавад солҳои пеш духтарон пас аз хатми синфи нуҳум таҳсилро тарк мекарданд ва хонашин мешуданд ва ё зуд ба шавҳар мебаромаданд. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Рашт, Озодӣ.